ПЦР теста боз дубора ба фурудгоҳҳо баргардонид. Толика анаму справкаи ПТС боша страховка 10 бачара ҳам бошанд, ҳар якташ алоҳида вай хизмат мекунад. Нафароне ки дар шаҳри Москва қарор доред ва ба шумо духтури дандон лозим бошад, пас ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Барои сафед кардани дандон, барои табобат кардани хунукиҳои дандон, барои дандонро пломба мондан, ба ин рақамҳо дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. бародарони тоҷики мо дар хизмати шумо мебошанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷаи барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед. Ба саволотон ҷавоб мегардонам ва як ахбороти нав баҳри шумо пешниҳод мекунам. Дар видео як лайк монен миннатдор мешавам. ПЦР тест ба фурудгоҳҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бармегардад. мақомоти ҷумҳурии Тоҷикистон бинобар афзоиш ёфтани сироятёбӣ ба беморӣ дар аксари кишварҳои ҷаҳон чораҳои пешгирӣ аз бемориро пурзур кардааст. яъне ки дар аксари кишварҳои ҷаҳон беморие ки буд боз афзоиш ёфтааст ва ба ҳамин хотир мақомоти ҷумҳурии Тоҷикистон барои пурзур кардани чораҳо ва пешгирӣ кардан ПЦР теста боз дубора ба фурудгоҳҳо баргардонид. аз ҳар куҷое ки шумо ба ҷумҳурии Тоҷикистон сафар карданӣ мешен, чихеле ки вақтҳои пеш бо тариқи ПЦР тест аз фурудгоҳ мегузаштен, айни ҳол боз ҳамуха мешавад. ва инчунин қайд карданд ки вобаста ба масъалаи мазкур шаҳрвандон метавонанд ки ҳангоми хариди чиптаи ҳавопаймо аз нуқтаи чиптафурӯшӣ маълумоти пурра дастрас намоянд, қайд кардааст агенти авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон. Бояков нависонда: салом алейкум, сози хуби ака, худованд аз шумо розӣ бошад. Илтимос ҳамин саволи мара ҷавоб тен. Ман мигратсионкама гум кардам, метавонам бурам Тоҷикистон, серакопияша дорум да дастмай, ба самолёт метавонам бурам Тоҷикистон. бале бародар азиз, агар ки дар телефон там боша, ҳатто агар сураташ, метавонӣ ки дар фурудгоҳ вақте ки пурсон мешаванд ҳамура нишон бидӣ. Асрорович нависонда: салом алейкум, сози буратан номерота чӣ хел биёвем? Агар ягон саволи шахсӣ дошта бошӣ, ин ҳами инстаграми шахсии май, дар ҳамин инстаграм метавонӣ ки бо ман ҳамсуҳбат бишавӣ. Мавлон Қадиров нависонда: ассалому алейкум бародар, созем бародар, мошин дар номи отам, ман страховка ПТС хати Москвада ҳай карда гаштам. ҳамун мошин хати Тоҷикистон рафтам, метавонам границада проблема намешава? Толика анаму справкаи ПТС боша страховкаш аз граница гузаштан имконнопазир гузаштанаш бародар. Амин нависонда: ассалому алейкум, ба Русия то чанд ҳазор доллар мумкин е гузаронидан? Додарҷон мегуфтед аз аэропорти Тоҷикистон намегиранд. ҳар як шаҳрванд то 10 000 доллара иҷозат дорад ки бо худаш пул бигзарона ва аз 10 000 доллар ки зиёд шид аллакай ура ба қайд мегиранд, ҳуҷҷат мекунанд. Бостон нависонда: салом алейкум ака, ду акаву додар, аз онҳо як кас хизмат кардагӣ бошад, пас дуюмгида мумкин е аз хизмат озод шидан? мумкин нест. барои чӣ мумкин бошад? ягон асоси озод шидан надорад. агар ки 2 бача ё 3 бача ё 10 бачара ҳам бошанд, ҳар якташ алоҳида вай хизмат мекунад. Одил нависонда: салом акаҷон, роҳҳои Краснодар чӣ гап шид? кушода шид? илтимос ҷавоб гӯем, пешакӣ раҳмат. кушода шидагӣ нестай оли. агар ки ягон ахборот шид, ҳатман ба шумо пешниҳод мекунем. Симов нависонда: рута сиёҳ мемри ягон гапи рост гӯӣ, ҳайвон. агар ки ман ҳайвон бошам, то барои чӣ мара тамошо мекунӣ? ва ман рума сиёҳ кунам, то барои чӣ дар канали ман обуна мешавӣ? биро адписатсия ки ва марам ай ранг намуди, то бори тамошобин безорам, тамошо накунем касоида ки маъқул нестай. Зафар Муродов нависонда: акай Сорбон, ман Муродов Зафар мебошам, депорт шуда будам, 5 сол аз байн гузашт, чӣ тавр аниқ кунем ки кушода шуда ё ин ки не? дар тарафи дог анами шаҳри Душанбе проверкаи въезд ҳастай ва дар фурудгоҳ ҳам метавонем ки проверка кунем. доруҳои табобатӣ аз ширкати Шифофармо барои шумо. Эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард, доруҳои табиӣ барои фарбеҳ ва хароб кардан, доруҳо барои дарди миён ва нест кардани варамиҳо, инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар ва инчунин ҳиҷома кардан. ҳатман аз номи канали юристиҷаи муроҷиат кунед. рақамҳо дар рӯи экран. Низомиддин Валӣ нависонда: салом акай Сорбон, мара соли 2015 видварения кардан, то ҳозира ҳуй нашидай, мегуфтӣ чӣ кор кунем? агар то ҳозира ҳуй нашида боша, яъне 7 сол 8 сол ай байн гузашт қариб, то метавонӣ ки ба посоли Федератсияи Россия дар шаҳри Душанбе муроҷиат кунӣ, агар иза пешниҳод кунӣ, ҷавобша ба ту мегӯянд. Даврон нависонда: Сорбон, дар корҳоятон муваффақият орзумандем аз шаҳри Уфа.
худованд шуморам дар корҳотон баракат ато кунад. Сабринаҷон нависонда: ма гражданин шавам, мешава ая ма гражданин кунам, гӯяд муҳим аст Сорбон. бале, ба воситаи фарзанд метавонад ки падару модар шаҳрвандӣ бигирад, ё ки ба воситаи падару модар фарзандам низ метавонад шаҳрвандӣ бигирад. Ба воситаи ту апаву додару хоҳару бародарат наметавонанд шаҳрвандӣ Россия бигиранд. Радул 001 нависонда: ака зинда бошӣ, ҳозир регистратсия мекунанд дар Москва, дар баъзе ҷоҳош мекунанд ва дар бисёри ҷоҳош регистратсия накардесиянд. Тамошобинони азиз, имрӯз ҳамин қадар саволҳои шуморо ҷавоб гардондем, кифоя аст ва то барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.